гурӯҳе аз корбарони радиои озодӣ бо фиристодани наворе аз Абхозистон барои берун овардани онҳо аз ин минтақа кумак мехоҳанд. ин муҳоҷирон теъдоди худро даҳҳо нафар мегӯянд, ки моҳҳои тӯлонӣ бинобар пандемияи коронавирус бекор ва беҷои хоб монданд ва интизори бозгашт ба ватан ҳастанд. онҳо аз мақомоти тоҷик дархост доранд, ки дар интиқолашон ба Тоҷикистон мусоидат кунанд. имдодхоҳии муҳоҷирон дар ҳолест, ки аз моҳи март ба ин сӯ роҳҳои ҳавоиву заминии байни кишварҳо баста аст, танҳо ҳавопаймоҳои чартерӣ аз Русия ва бархе аз кишварҳои дигар барои ба ватан бозгардонидани шаҳрвандони дармонда парвозҳоро анҷом медиҳанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.